Салом салом бинандагони хабар-тиҷӣ, умедворам ҳамаатан сеҳату саломат ҳастед. Анча вақт бозест ки мо гапушур накардем бо шумо, вале дар инҷо хеле як ду-се хизматҳои бисёр зор аст ки ман дар шумо бояд бигӯям, ки роҳҳои самолёт кушода шудагӣ аст ва одамҳое ки мехоҳанд ба Тоҷикистон парвоз кунанд. Ман аз шумо хоҳиш мекунам ки билетҳои Тоҷикистонро нахаред ва билетҳои харед толка аз Қирғизистон. Метавонед любое равед авиакасса билет гиред ба Тошканд. ҳозир через Тошканд метавонед парвоз кунед, мепаред ба Тошканд, аз Тошканд баъд ба мошин меравед сарҳад, боз сарҳадҳо ҳамаш боз шудагӣ ва Қирғизистон гиред ош. онҷо билет арзон аст, 17 000, ош 17 000 ва Тошканд 22 000. Москва Тошканд аз любой шаҳри Россия парвоз карда истоданд. шумо метавонед чиптаҳоро аз любой авиакасса бихаред, харидорӣ кунед ва чӣ хеле ки мегӯянд бачаҳои мо дирӯз рафтанд ба сари чипта ба худи аэропорт дамадед ва рафтанд, тоҷикҳои худашонро фиреб карда истоданд ки нархи билетро намегӯянд. чаро намегӯянд? албатта ин аст ки гап дар сари пул аст ва онҳо мехоҳанд ки фиреб диҳанд, ҳамшаҳрии худашро фиреб диҳад ва пулашро зиёд гирад. барои ҳамин дӯстони азиз, дар Қирғизистон, Ӯзбекистон ин хел гапҳо нест. онҷо коррупсия камтар, одамҳо бисёр баинсофанд. барои ҳамин чиптаҳоро метавонед аз ҳамонҷо харед ва шумо ба ҳазур бо нархи арзон ба Тоҷикистон мепаред. дӯстони азиз, кушодашави раҳҳо ҳоло маълум нест, намедонем кай кушода мешавад, моҳи апрел ё май, июн. ҳеҷ ягон кас инро угадат карда наметавонад. дӯстони азиз, дар комментария нависед шумо чанд пул харидед, нархи билетро аз куҷо харидед, ки чанд пул харид, ҳатман нависед, лайк монед ва падилитса кунед.